Ассалому алейкум. Читар тоза кардани кеш-память аз Telegram. Медарем Telegram се хатаки тарафи чапи боло меню кушода мешавад. Настройки, баъд настройки данные и память, использование памяти медароем. Дар инҷа мо метавонем рӯз ва моҳаша муайян кунем ки чӣ қадар кеш памяти мо сохранид шавад ва удалид шавад. Баъд мегузорем очистить кеш Telegram. Вақте ки очистить кеш Telegram пахш кардем, ҳама Telegram яъне памяташ холӣ мешавад, лекин дар он чизе ки дамо дар кор мешавада, медиа дар дохил мешавад, сурат, видео, мо метавонем бо айсар вай барқарор кунем. Мисол, дар дилхо группамон медароем боз ҳамон менюи ҳамон группа, медароем вкладкаи медиа, мегзарем медиа ва дар он ҷо ҳама суратҳо, видеоҳо ҳастанд, лекин хиратараканд. То есть мо вайёро тоза кардем. Накун дар кориша ки ёфтем интихоб кардем ва айсар онро метавонем барқарор кунем ва чизе дар коримон нагирем. Ин ҳамаи чизо дар облакаи кеш-память сохранид карда меистад, дар облакаи Telegram. Раҳмат.